Салом алейкум дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали Зоирҷон. Рӯзи имрӯз моҳигирӣ омадем. Моя нигоҳ кунем чӣ хел моҳӣ мезанам. Дарёча як майдаакай ҳамиша 3 метр аст. Моҳигирия давом метем. Аввас лайк азерки ҷура қарздор кумара. Моҳи тамошо айма биги. дар бораи экскаватор, дар бораи моҳи бирён. Крути, давай. О, моҳира қабидем, нигоҳ кунед дӯстон. Саня, иди. Подожди. О, моҳира гирифтем, нигоҳ кун бача. Этот. Ана моҳи. Нихуя за 2 крючка, ебаный, хуба она сорвалась, ебаный. Она шукара видюра. Дидед чӣ моҳира меқапам. Моҳигирӣ хуб шид. Ина дӯстон нигоҳ кун моҳира. Ин моҳи шука, ин мирғови мехӯра. Қурбақа мехӯра. Қурбақа ҳам нест куҷада? 1 килограмм мебуа. О, ана зад моҳи ҷура нигоҳ кунед. Моҳи зад. Моҳи зад ҳозир меқапем моҳира. Ҳозир. Нигоҳ кун. Чӣ трик? Оп. Опана. Ана моҳира ги. Ана дӯстон моҳира гирифтем. Дигар моҳира қапидем. Ина шука айуштан камта баландтара. Ура роҳӣ кардем хона. Ҳоли моҳигирӣ давом дорад. Дӯстони азиз, ина моҳигирӣ омадем. Дута қапидем. Ина дигим шай. У якша хона роҳӣ кардем. Дигим шисудагӣ ҳоли ҳамҷада. У бача рафт абед тайёр кунем. Айн ҳаминҷа як вечка майдака. Ина хаме фарто мекашӣ. Таваккал ба Худо. Ина хеле рӯз трактор вайрон нагуфтем, хай ҳамин бекор наистем, дигар ҳамин бекор Худо безор меган кун. Тем моҳи қапӣ омадем. Кор мерафтем, баъд ай кор омадан оҷа чӣ калон буд? Моҳи мегирифтем. Ина нақардистем. Ина ҷуро сеимша қапидем, дар дигар ҷо моҳи сеимша дар дигар ҷо қапидем. Ина ҷа ҳавзи калон омадем. Ҳавзи калон моҳира қапидем. Ина нигоҳ кунед. Чишмои буқавори. Пакет абдозимаш. Сеимша. Ана ҷура моҳи чорумша қапидем. Панҷумша. 3 та шука шид. Ана иш. Чорум шука. Ана нигоҳ кун ҷура. Моҳира би. Моҳира би. Ина кунаҷа озера чабда. Ина ҳам омадем. Ама гуфтам биё бирем, наомада. Нами ҷуборшада 1 миллион та шука аста майда. Ҷа партем. Моҳигирӣ давом дорад. О, ина моҳира қапидем, нигоҳ. Оп. Ана. Ям бо окун да. Оп. Моҳи окун. Дӯстони азиз, имрӯз рӯзи моҳигирӣ буда. Нигоҳ кунед имрӯз қабдагӣ моҳира. Инаира баъд абед қапидем. Иша ҳами саҳар рафтардем.
امروز روز موی خری شو خرابی باشه شو خرابی Мне звонила, Герасим, ты его знаешь, нет? не так не надо Андрюху Герасима не знаешь? Я Он мой. в Кустаричке работает. як Потом д опять се залетит, опять участвовал чо в Якутии. ан шаш Кустаричинская, шашта мои 155 строили, еще рядом. лайк абужихем подписасака ёрдам Еще бер одна пойдет. На Мултане. ана дӯстон нигоҳ кунед имрӯз рафиқи мо рафта саҳар қати моира хабида Петровку возьми, потом чисть, чтоб чистая была. якта дта се чор Петровку панҷта какой кепку? 5 штук поймалда а где Да я 600 шучу. валера дал ты его угостил да Нет, он просто у него 2 было. Вы воду там холодную включили? Да. конечно холодно ё-моё Мойте вот это вот уже килограммуха. да дӯстони азиз ин ака моҳихӯриам ва моҳигирам ба хотир расид моҳира задем динайна имрӯзина ҷамъбаст кардем ака як контент мегӯем як видео мепардем камтар моҳигирӣ камерачимон сис шид ҳамҷа парваридӣ карда лекин оянда боз зум бешавам шумо фақат дастгирӣ кунед тамом нигоҳ ки моҳира чӣ қадр биён мекунад ин моҳи шука аст нигоҳ кун нами ранги дымбайк бисфан он нашава бу ина нигоҳ кунед хоп хоп имрӯз як панҷтаи рафиқмон харидам овардам буд ина мо панҷта харидам дем задем якчи гап шида ина нигоҳ кун мондагис мондааст ина ира нигоҳ кунед ин ҷигари моҳӣ аст это печень да Печень, да. Всё. Дӯстон фаромӯш накунед лайка подписация комментария садақа бинависед то видеои оянда крупно